салом алейкум дӯстони азиз, кадоми моро тамошо мекуна, дастгирӣ мекуна, кадоми дар канал подписатся карда неста, ҳатман подписатся куна ва кадоми дар телеграм канали ман неста, ссилкаи телеграм канал дар комментария ва дар описанияи видео монда мешавад. ҳатман дар омада подписатся кунед, то ки аз сайтҳои нави пулкоркунӣ бохабар шавед. як моҳ пеш дута сайти бомбара видео карда будем ва то ҳозира дар телеграм мара савол метан ки сайти такер платид мекуна ё ки не. бу ма як бор дига барои шумо нишон метам, пешкаш мекунам ва як бор дига ҳама касае ҳамҷа дар омада пул мегирем. бо диққат видеоро тамошо мекунем. дар ин сайт танҳо через контакт регистратсия карда мешавад. вақте ки дар омади авторизатсия мекунед, тамом дига дар кор нест ягон логину парол ё ки эмайл. вақте ки дар сайт дар омадем, поёна нигоҳ кунед, нишон нависаги ба ишо медароем, баъд дар ин раздело нигоҳ кунед, бонуси нависаги ба бонуси медароем ва дар ин раздел аккаунти контакт мона добавид мекунем ва телеграм канал мона чихел добавид мекунем, медорем дар контактшон подписатсия мекунем ва дар омада дар телеграм каналшон подписатсия мекунем. ва агар кадоме ки нафаҳма чихели дар ин сайт аккаунтҳоро добавид мекунен, ин ҳамин видеое ки ман мондагем, ин ҳамин видеоро дар омада аввал тамошо кунен, чихел добавид мекунен, баъд дар омада ҳар рӯз бонус гирем. баъд вақте ки пайваст карден аккаунтотона, шумо метавонед дар ин сайт 24 соат пас аз 1 рубл то 10 рубла бонус гирен ва 1 соат пас то 3 рубла бонус гирен. ва дар инҷа чӣ кор мекунем? баъд дар поён нигоҳ кунем ки сета бозӣ ай. ай ҳамада хубаш бозии бомба ба бозии бомба медароем ва дар инҷа нигоҳ кунен изменид навистагиай. яъне ки шумо количествои бомбаро алиш мекунем. масалан медароем дута бомба мемонем ва дар поён ставкаи ҳамун ставкае ки шумо дар баланстон пул дорем. масалан вақте ки шумо дар ҳамин игра даромадем, ставкаи ҳаматон автоматически як мондагиа, яъне ки 1 рубл. баъд нигоҳ кунед xd, яъне ки бо 2 рубл 3 рубл ҳам хеле зиёд шуда рафтан мегира. вақте ки шумо як мондагиен, начат мекунен. вақте ки шумо начат ки карден, яъне ки дар ҳамун боло чанд комнатаи шумо дидесен, дар дута комнаташ бомба ҳай ва остальниш, яъне ки мондагиёш пул ай. шумо метавонед ҳамин хел пул кор кунед. чихеле ки диден, ман дар бомба ғалтидам. баъд бо мо мегирам, ставкама камтар дига боло мекунам, баъд бо айсар бозӣ мекунам ва 16 рубл мондам, 18 рубл 97 копек гирифтам. забрат мекунем, мегиремаш. баъд бо ҳам хеле бозӣ мекунем. ва 16 мондам, 20 рубл мегирем. дар кор нест эҷа ҳамаи комнатҳоро бугӯй ки ҳуй кунам, пуллоро бигирам. просто ставкаро камтар паст мекунем, ҳамин хел бозӣ кардан мегирем ва пулмона зиёд кардан мегирем. ма дар ин сайт бисёри баъд бонусҳоро мегирам, бозӣ мекунам, пуллоро мегирам ва ягон вақте худам пополнит мекунам, бозӣ карда пул мегирам. дар баланси ма 913 рубла, биёем то 1000 рубл мекунемаш, баъд мегирем пула. ва чихеле ки дем баланси мо шудак 1000 рубл. барои пула гирифтан ба вивести медароем ва чихеле ки ҳама медонад, дар ин сайт бояд як ҳафта пас пополнит кунӣ, сайта активни кунӣ. просто дар як ҳафта як бор 100 рубл, яъне ки сайтмон активни мекунем, пополнит мекунем, баъд ҳар рӯз мо метавонем аз ин сайт пул бигирем. ма дар ин сайт як ҳафта пас просто сайтма активни мекунам ва ҳар рӯз даромада ҳамин хел бозӣ карда пул гирифтан мегирам. ма аллакай сайтма активни кардем, пополнит кардем ва биёед бесплатна пула мегирем, яъне ки 1000 рубле ки дар баланси мо ҳастай. дар инҷа номери киви кашлог мона мемонем ва дар баланси ма 1000 рублай. вақте ки ма 1000 рубл мондам, 10% комиссия мегира ва 900 рубл дар баланси ма мегзара. создат виплату мекунем ва чихеле ки дидем, пул ай баланси мо 0 шид, яъне ки 1 рубл 95 копеки дигамон мондагиай ва ждат мекунем. ва чихеле ки десем, пул дар баланси ма омад, яъне дар киви кашлог. дар ин сайт пула тез мегзаронанд, яъне дар байни 6-7 минут.